дар маркази маъмурии вилояти хатлон маросими гусели даъватшавандаҳо ба сафи артиши миллӣ барпо гардид. Садҳо нафар ҷавонони матину шуҷоъ аз ҳамаи 25 шаҳру навоҳии вилоят бо рӯҳияи баланду ифтихори ватандорӣ саф ороста ба маҳалли баргузории чорабинии тантанавии рӯзи даъватшаванда ҳозир шуданд. қабл аз ҳамоиш дар саҳни кохи фарҳанги шаҳри бохтар як гурӯҳ сарбозон машқҳои ҳарбии ватандӯстии худро пешкаши меҳмонон гардониданд. сипас маросими кулчагазон сурат гирифта модарон ба фарзандони наваскари худ дуои нек доданд. раиси вилояти хатлон Давлаталӣ Саид барои шодбошии ин ҷавонон омада қайд намуд, ки имрӯз ҷавонони бонангу номуси ватан барои адо намудани қарзи фарзандии хеш дар назди модарватан бо ҳам омада ва баҳри содиқона хизмат намудан камари ҳиммат бастанд. соли 2022 донишгоҳро факултаи худшиносии донишгоҳи молияи иқтисоди Тоҷикистонро хатм намуда бо хоҳиши худ ва бо тавсияи бобоям ба комиссарияти ҳарбӣ омада ариза нависам, ки бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ҷалб карда мешавад. мо ҷавонони даврони истиқлол шукрона аз пешвои миллат менамоем, шукрона аз ободӣ озодии давлати худ менамоем, ки давлати ободу озод мо метавонем ки рафта ба хизмати ҳарбӣ равем ва ба ватан ва миллати худ содиқона хизмат намоем. дар идомаи ҳамоиш сарбозони оянда ва волидони онҳо бо самимияти хоса нисбат ба ҳифзи марзубоми ватан сухан гуфтанд. вақте ки инсон ба ту бовар мекунад, ба сафи қувваҳои мусаллаҳ ба ту бовар мекунад, оромии анъанави миллатро, оромии ҳар як хонадонро, модаре кӯдаки навзоди худро ба даст гирифта ором хоб мекунад. дар интиҳо ба 1000 нафар даъватшавандаҳо аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти хатлон тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. дар анҷом барои болидарӯҳии ҳозирин барномаи фарҳангӣ омода намуда пешкаш гардонида шуд.